Ассалому алайкум бародарон, шумо дар канали дарси криптовалюта қарор доред. Бародарони азиз, чӣ хеле ки ма гуфта будам, ҳар ҳафта $100 дар криптовалюта мепартоем. Бародаро, ози дар момент ҳамаи аксиҳо ғалти дестанд. Аксия ки баланд мешавад, паст мешавад, хеле гуфтани гап ҳастае, не ки ҳама чиз бародаро якта ба якта чӣ чизеро оз нигоҳ мекунӣ, ҳамаи аксиҳо ғалидагиам бародаро. Ози редка аксия ки баланд мешавад, бо мебинӣ як ду рӯз паст мешавад. Барои он бародаро, ман шуморо ози ҳаме мефаҳмонам ки чӣ хел правилно инвестировать кунед. Вақте ки шумо новичокем бародаро, чӣ криптовалютаро шумо бихарен ки оянда мисол қиматтар бифурӯшен. Бародаро, ози шонтон метавонам мо 2 ҳафта $100 пастагӣ дидем. 10% бародаро плюса, не ки як чиз фаромӯш накунед ки барои чи 10% плюса, барое ки як ду рӯзада бародаро камтар овоза шид ки Илон Маск харидаги ами Twitter чира, дар ҳамин сабаб мисол криптовалюта камтар баланд шуд бародаро. Не ки представьте 10% дар 2 ҳафта бародаро. Хеле мешавад ки бо ина кам мешавад, баланд мешавад. барои он бародаро, мо барои мисол чӣ накарда мақсад сумомона гум накунем, ҳар ҳафта мо нигоҳ намекунем нархи биткоин қимата арзоне, мо бародаро фақат мехарем. Чӣ хеле гуфта будем бародаро, чӣ хеле правилно бихарен, чӣ хеле кунен, бо имрӯз насиб боша чӣ хеле инвестировать мекунем, ама хеле мехарем бародаро. Мегирем биткоин $15, так, эфириум $15, BNB Smart Chain так $15 ва Litecoin $10. Litecoin $10. камтар монета састай. баъд бародаро, ози дар ин момент мо $55 мон рафт. Так, ё чизе бақуввате камтар тезерда мепартоем, да бояд мекунем бародаро. $10 яке агар ба шарти ки ягон криптовалюта кам шид мехарем бародаро. Вақте ки арзон мешавад мисол нархаш, так, тезер USDC ина бародаро $10 дия иҷоза меравад. 55 $75 бародаро рафт. $25 дига да чӣ мехарем бародаро? $25 доз нигоҳ мекунем. Так, бародаро, ҳама чизомон ози ҳамаи токен қимат шидаге, не ки токени ки арзон шидаги бародаро мешавад ки деҷа эфириум классик $5 мехарем. Добавить новый актив. Так, Polkadot. Анаи Dogecoin бародаро хам қимат чӣ намезанем, ки мо як риск мекунем бародаро. $5 Dogecoin уже қимат шидаги хай.
бародарои азиз, мешавад ки чиро дабар кунем матик яки манера бародаро беш бразилияда бисёр национальной валютой. Так что бародаро ина мози $100 дига да покупка кардем бародаро. Анами покупкаи кадаги монда чиқаре ки мебинем бародаро, оҳиста оҳиста ами фиати мо баланд шидаса якмаш плюси калон чие ки бародаро уже мо 10 мун сум дорем, то есть оҳиста оҳиста метавонем ки ҷамъ кунем. Мисол капилка мекирад, капилка истифодааш мебарем, не ки бо плюс инвеститсия мешавад. ина бародаро ма камтар сум ки доштам ами BNB ам хишрӯзи қимат шидаса ки хайрат ки хайр ман BNB рама дорум да шотум ина BNB дата BNB $400 да ҳастай 400 600 300 иштеги $600 да ина BNB процент қатия хай просто хашам каш дега мая намондам процент қат нера процент қат монда будма ура мондаги набуд ман намедонам чи бовус рафтае. ина бародаро аве ки просто сум места мисол ягон чи намешава амиҷа партияну иста иста баланд шида мегира охи шумо ягон чи мисол даме ки бига ки сум ҷамъ кунам бародаро ина мепартои ягон монетара мехарӣ ждат мекунӣ як нигоҳ мекунӣ ки мисол як сол пас 2 сол пас ҷамъ мекунӣ мисол $10,000 ҷамъ кардӣ бародаро ба очи намебинӣ ки $10,000 $20,000 мешавад як сол пас. Агар ба шарти ки мисол шумо мефаҳмӣ ки яхе одамо надоранд хеле сум, не агар ба шарти ки ҳар ҳафта 100 сомонӣ даже бихарам бародаро 100 сомонӣ как раз як мода 400 сомон, як солда 4-5 сомон 5 сомон агар ба шарти ки зарб бизанӣ мисол ба 2 баробар агар қимат шавад бародаро мешавад 10,000 сомон мешавад 20,000 сомон мисол агар бисёр бихезада як бисёр сум партоӣ мисол ҳафта 100 сомон партоӣ дафта пас мебинӣ ки бо я 500 сомон партоӣ суми хушрӯ кишид вақти нигоҳ мекунӣ ки криптовалюта хушрӯ хисоз вақти криптовалюта харид камтар қине барое ки ҳамаи монетаҳо ғалтӣ дистан рискованиян. ина бародаро баъди харидани доги коина вақте ки Илон Маск твиттера мехарад нигоҳ кунед чанқа мешавад ай 50 цент. ина бародаро нимҷада бидӯзем так ина бародаро ай ин течении мисол 4 рӯзе дар 4 рӯз чанқа хистад. ин агар ба шарти ки 5 рӯз ша бигирем 5 рӯз пеш ами чиз бародаро 6 центи будан. ина 6 цент шид ина 11-12 цент мисол бародаро 2-3 баробар ами чиз қимат шид. Просто дар новостиги ҳама хариданша сар кард. Бароям бародаро хама барои харидаги буду ма дорум дар шотум Dogecoin и Elon Musk ҳама вақт ма фурӯхтум даже успед кардам более-менее бо насиб боша мехарем бародаро. Кам тариқа сума SafePal дар ирои кам бародаро и холодный кошелёк SafePal и бародаро ё паст боло мешавад бозӣ мекунад камтар шодма бисёртар пафтум дад амиҷа ки холодный кошелёк надёжнитарака бахватарака взломат кардаш намешавад қийтарака короче ҳама чиз дар дост пушта дастхона главное мисол гум накунӣ холодный кошелёка. А так ина бародаро чихеле ки хито мебинен ина шод 3 6 7 10 бо дигар чиёдан дорум да криптовалюта бародаро ина доказательства. Так что бародаро ягон савол дошта бошен
саулот надо, телеграмте насиб бошед, телеграм читаечка подписываться на канал бародаро, обязательно подписаться к нему, лайк амунен, да алоқаем бародаро, худо нигаҳбонтон бошад.